қаблан ба ин кор танҳо додгоҳҳои русия дар ягон ҷо ба кор қабул карда намешаванд. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳед фаҳмидан патентҳои шумо оригинал ҳаст ё ин ки не, аз сабаби уведомлена накардани патент метавонанд ки аннулироватш кунанд. номери WhatsApp да бинависонед, проверкаи патентҳо мекунад ва ҷавобша барои шумо мегӯяд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди милитсияи Федератсияи Русия чӣ уҳдадориҳоро аз панҷум соҳиб мешавад. Милитсия муҳоҷирони кории қонуншиканро депортатсия мекунад. аз 5 феврали соли 2025 кормандони милитсия дар Русия ҳуқуқ пайдо мекунанд ки муҳоҷирони кории қонуншиканро аз ин кишвар ихроҷ намоянд. қаблан ба ин кор танҳо додгоҳҳои Русия ҳақ доштанд. яъне ки пештар вақте ки запрет навоз карданӣ мешиданд ё ки депортатсия карданӣ мешиданд, аз сабаби бедокумент будан бо тариқи суд мекарданд. ҳозир аз 5 феврали соли 2025 коркунони милитсияи Федератсияи Русия ҳуқуқ пайдо мекунанд ки дар ҳолати дастгир намудан бе суд бурдан бигиранд депортатсия кунанд. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед ва ҳуҷҷатҳои худтона то 5 феврала ҳозирам вақт доред ки қонунӣ бигардонед. шахсоне ки номашон ҳамчун муҳоҷири ғайриқонунӣ ба рӯйхати сиёҳ афтодааст, баъди 5 феврал дигар дар Русия ба фаъолияти меҳнатӣ машғул шуда наметавонанд. дар сурати ба чанг афтодани кормандони милитсия чунин муҳоҷиронро аз қаламрави Русия депортатсия мекунанд. ва як чизи нозуки дигараш ҳамин мебошад ки муҳоҷироне ки то ин вақт ба таври ғайриқонунӣ дар Русия зиндагӣ карда бидуни патент ва дигар ҳуҷҷатҳои зарурӣ кор мекарданд, пас аз 5 феврал дар ягон ҷо ба кор қабул карда намешаванд. зеро барои ба кор гирифтани чунин муҳоҷирон корфармоён тибқи қонун ҷарима месупоранд. агар ҳар касе ки ба кор қабул мекунад нафарҳоеро ки беҳуҷҷат мебошанд, баъди 5 феврали соли 2025 аллакай шурӯъ карда ана ҳамун ширкатҳоро, ана ҳамун корфармое ки ба кор қабул мекунад, давлат ҷаримашон мекунад барои ба кор қабул кардани нафарҳое ки беҳуҷҷатанд ё то ҳозира беҳуҷҷат гаштаистанд. ба ҳамин хотир бародарои азиз, қонунгузориро хуб риоя кунед, ин ҳамаш ба манфиати шумоа. ҳар чизеро ки мо мегем ба шумо. комментарияҳои шуморо камтар мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ба шумо дар кор бошад ки границаи Қазоқистон биред ва ҳуҷҷатҳои худтона айсар қонунӣ бигардонед. номерошон мебирояд, занг занед, қатишон айноми ман суҳбат кунед. одамои боваринокан, худо хоҳад соҳу саломат бурда меёранд. Шарофиддин нависондай. ассалому алайкум брат. ман ҳамин моҳи январ ВНЖ гирифтам. пабрак ман дар чанд моҳ мумкин аст ба Тоҷикистон бирам. модам 3 моҳ иҷозат. аз рӯи чӣ дар назар дошта бошен? агар ЗАГС дар назар доштагӣ бошен, бале, то ҳамун муҳлате ки муқаррар мекунанд 3 моҳа иҷозат ҳаста. аз ин зиёдташ не. як нафари дигар нависондай. ассалому алайкум ака. ман документам студентский билет кардагим. метавонам бе патент кор карда ответчам медодем. пешакӣ раҳмат. бародарои азиз, ман доим ба шумо мегӯям ки барои аз патент озод шудан шумо студентский билет нагиред ва худтон мушкилии худтона зиёдтар нагардонед. мисол кор карданӣ ки бошен, шумо студентский билет бигем дарди сари худтон мешавад. барои ҳамин патент бигирен, и ба манфиати худтон дар ҳама ҳолат. як нафари дигар нависондае ки акаи Сорбон, документҳои ман ҳамаш дурустае. ман Тоҷикистон бирам, баъди 10 рӯз бо гашта омада метавонам? илтимос ҷавобша бигардон. пешакӣ раҳмат. ҳозир ман аз пеши худам ҳо гуфта наметавонам, агар документҳоите 100% бошад. ба хотире ки ҳозир худтон медонед вазъият дар аэропортҳо тақрибан 1 сол мешавад чӣ хел ҳастае. баъзе нафарҳоро бе ягон причина мегардонанд ё баъзе нафарҳои дигар ягон сабаб хатим мегардонанд. бигем ин чиза ҳозир вақта аз тақдиртон мебинед. Халилова нависонда. ассалому алайкум бародар. ман дар рӯйхатномам баромад. сразу аз Россия баромадам. 3 моҳ 10 рӯз шуд дар ватан истодам. метавонам дубора бе ягон монеа даромадан ба Россия? бале, ҳозир метавонед шумо ба Россия даромада. вақти даромадан дарҳол ҳуҷҷатҳои худтона қонунӣ бигардонед, и ба манфиати худтон аст. як нафари дигар нависондае ки бовар кунед ягон водител ҷавоб намега дар границаи Қазоқистон.
خودت میدونی الله طوری سر. با همین خاطر من هر روز شما را میگم که مثال وقتی زنگ میزنین قدشون صحبت کنین باور که کردین ببرین. آدمایی که ما مثال میگیم برای شما را یگان بار هیچ کسا در نیمی راه نپرداختن. همین حالت ها بگین نشیده حاضرش دارم. یک نفر دیگر نویسنده که السلام علیکم 2 ماه میشود تاجیکستان دارم. میتونم رفته دکومنتم همش ساز بودن. успех نکردم رفتن دا چکا اپلاتید نکردم. برای обратно به روسیه رفتن بگیم یک جواب برای همه بسنده. فکر میکنم ما گفتیم درباره حاضره رفتن به روسیه و حاضره وضعیت ایرپورت ها طولی 1 سال اخیر. یک نفر دیگر نویسنده اکی سوربان زنده باشی. من مخلص خودم باشی. قطعی مهاجرا زنده و سربلند باشین. ما برای شما زحمت و محنت میکشیم کم مقصد ویدیو میکنیم تا به شما یک چیز بفهمونیم آگاه باشین. زنده و سربلند باشین. ویدیو را جمع بس میکنیم به همین. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.